Салом, духтарои аҳли гурӯҳ, салом ба ҳамаи подписчикҳо, апаҳо, хоҳаро, дузандаҳо. Духтаро, дар ин видео тарзи духтани халати шисти клинкаро ман ба шумо нишон медиҳам. Халат доли нопур аст. Ин якум қисм. Давомаш часпондани остин, киссаи листичкаи боло меомадагӣ. Давомаш дар дуюм қисми ҳамин видео, пас аз ин видео мебарояд. Шисти клинка манам хел ай сабабе ки халатча размери майдаҳай да манекен мо ба зур пӯшондем. Мана ҷош давли булавка задагӣ тайёр нест то охира. Ин манай хел варадники обманка дорад. Халатак мана хел майда короткий, где-то талабои синфи 4, 5, 6 где-то ҳам хелида мешавад. Ге мешавад. Барои ки беҳад майда оз маҷар кашида булавка задагиам. Видеоро то охиша тамошо кунед духтаро. Бо диққат тарзи духтанша ба осонӣ фаҳмондагиам. Духтарои аҳли гурӯҳ, ҳозир як тарзи халатдӯзия ма дар шумо нишон медиҳем. Халати шисти клинка. Размерш хай майдаи подростковӣ мебояд. Барои ин чӣ кор мекунем? Ина материал айма паплин буд. Бараш 1,42 тақсимаш кардам. Ина 35 сантиметри монд. Дарозиш қати 80 сантиметр монд. Остиножда мумкин ки нараса, бо остиноша ягон чизга придумат мекунем. Ай тарафи дарз, ай тарафи ҷои қатшидагиш нева, ай тарафи дарз истиша мегирем. 3 сантиметр хати рост мекашем. Баъд духтаро, баъде ки хати 3 сантиметрро кашидем, ай пеши хат то ай хат ин тараф 7 сантиметр, даже 6,5 сантиметр мемонем. манам хешид. Даҳани кирташ, даҳани халат 15 сантиметр мемонем. хати гирдаг мекашем духтаро. ира ҳозиражда намебирем. То есть духтаро мебирем. Барои ки халатай ко мо киртада пешаки тайёр мекунем, а халатда мебирем. Даҳани киртара халата кафта майдатари гирдаки хушрӯак бибирем хел. Китфа чен мекунем чанд сантиметра, ду тақсимш мекунем. Китфа ҳозиражда 10 сантиметрай, ина мо 5 сантиметр ай тараф мемонем. Ай ҳами 5 сантиметр миёнша меёвем. Миёнаш 30 сантиметр. Анохе 30 сантиметр. баъд поёна чен мекунем духтаро. Чен мекунем ки ҳамҷа чанд сантиметр монд. Ай ҳамҷа ба ҳамҷара чанд сантиметри монд, зиёдиш 20. ҳами тараф ҳам 20 мемонем. баъд духтаро, баъде ки миёна ёфтем, поёна чен кардем, мегирем миёнша ҳозиражда 13 сантиметр. як қати мечаспонема, иша қати иш. анахе бояд хати секунҷа бояд биёяд. анаки тарафи дуюмша боша, ай ӯ тараф пора мекунем. иҷа давоми китфмона мемонем духтаро, таи каша мекашем, бо исша ис меравем. ана духтаро нигоҳ кунед, мақсади гапи мо чӣ хел ки гуфтам, иҷаро ки овардем то миёна дуровардем, иҷа танг мешава ку, баъд иҷа секунҷа мерава. ҳамин тарафам бояд ҳамин хел боша. иҷа бояд биёяд расшоти ҳамҷатон чанд ки боша мемонен. ин тарафаш худаш туғрияе, барои ки сар ба нокамат то миёна мебиёема, бо айси исшам секунҷа мерем. баин бояд ҳамин хел кушода биёяд. рост ира миёнша меёвем, ҳамин хел поён секунҷа мерем. ҷои миён бояд танг боша, поёну бояд кушод бошанд. ҳозир ман як пора мекунам, шумо бо диққат нигоҳ кунед, хушрӯ мефаҳмед. кори мо бояд дар коғаз ҳамин хел бояд биёяд. вақте ки иҷара қати иҷа дурум ки дуромад, поёну шисти клинка мебиёд. поёнушон бояд ани хел рост так бояд биёяд, ани хеле бояд шава.
دیدین با اینکه شده که اومد این قطعی میچست و موبایل میدرویا کو این خیلی کشید و اینجا ایستی میبین این رنگی استیکلینکا میگن هم خیلی میشه پایونش تراپیزیا میبین انا تای کاشه اینجا دوام چک ای بالا مکم کم جمون دادم کو انا جای کیتفشه انا جای کیتفه مکم کم مونده بدم کو و دوام ایم در کره برام که دوامش اینه ای طرفی پشتک میبیه بعد اختارو دوامش چین میکنین که همین کیتفتون تای کاشتون چندکی باشه اینا 24 تو ایسو میگذارم خودش با مایده تر میشه این کتاقه کالای نیست خلط کالون برای کالون نیست برای که تای کاشش مایده تر موندم و تو میبرم ایسنوشا میدونم خودش توغر میشه اگه مایده گیکنه وقتی اوستین چسبونی با کمکک میبرم انا که دیم طرف شم دخترو میبریم انا دخترو دیدن انا خیلی میبیم این موبایل باید حتما انا استا سبب که کمتر مایده اینجا باید چقه هولم ایامی میون باید چقه کشود بیایا همه طرفش بیان انا خیلی باید تراپیزیا بیان سکنجا ای میون به غیر از انم جا روست میبیه برای که جا پیش خلاطه ایسش سکنجا تومیون اومدن این طرف سکنجا ایس تومیون اومدن این طرف سکنجا برام که شستیکلین کده کمکک ماتریال زیاد میروه انا جای 3 سانتیمتر موندگی دخترو دوبلیرین کلی میکنیم فلیزلینه دوبلیرین این برای من این طرف قد شویشه وزی طرفی پشتکش پورا میکنیم دخترو طرفی پشتکش ای طرفی قد کدگیش مو پیشک ای طرف پورا کردیم برای که دو تقسیم در کره ای طرفی ایسش بود پشتک باشه ای جایی که بریدگی نیست ای همون طرف پورا میکنیم پیشک تو نمیمونین دخترو همون 3 سانتیمتر که برای تگمه مونده بدیم و یا میبرورین یک طرف منم خیلی 3 سانتیمتر بیرون میبروریم ایره در حساب نمیگیریم انا ای دیگریش باشه دخترو با ای طرف میمونین انا میخوام چخیلی که پیشک پورا کردیم هم خیلی پشتک فقط چی فرقی داره که مو در پشتک 3 سانتیمتری موندگی را این طرف بروردیم دهنی گرلاوینا را مثل مایده میزنیم چه جو گرلاوینا جا چقر نمیزنیم این پیشک بود جا مایده تر میزنیم باقی مونده شد دخترو چخیلی که هسته رنگی همین پورا میکنیم انا دخترو خشرو پیش پشته پورا کردیم 4 تا ای طرفه یک تا دو تا 3 تا 4 تا ای طرف انا که برای بو فهموتر شوه جایی که میون آمدگی این کو همجوره رسیچکا بمونین برای جدا آمده کمکک باید شما رنگی ویتیچکا چقراره نما رسیچکا موندم بو ای راستش ای طرف هم رسیچکا میمونیم شما خط کشیدگی بدین که میون نیفته بدین این طرف هم خیلی منم انا هوزی اول چکار میکنیم دخترو اول یا دوبلیرین کلی میکنیم جوی تمورا با هر یک کدومشه میچسبونیم یک تا این یک تا ای انم خیلی خطوی راستونه چسبونیم
анахи ҷои миён да омада чиқиртар меренам. Баъд бо поён мефурӯем. Иҷа ҷои тугма. Ина якташ қатӣ меша. Мана якташ. Ина дуюмаш. Ана иша боша духтаро. Пиштакиш аймо як лихтаку байниш дарз надошт. Ира боша айди тарафаш. Айди тарафиш анам хел часпонда авилок зада утюг када тайёр мекунем бо барои китфоша бридан. Ҳатман миёноша духтарот омаден чиқиртарак равем. Чиқиртар ки омадем баъд оста-оста бо поён ранги трапеция бояд биёяд. Секунҷа шакл. Мобайн бояд анахи будроя. Анахи ҳозир ҳамаша духта тайёр мекунем. Духтаро мақсади ҳами пора духти мо чияй? Халати стеклинка рости гап размер надора. Ман намедонам размер ки тоғри мешава. Барои ин қа ҳами размеро гдета мумкин талабои синфи 14 тоғри мегирад. Харубакода болша хай мебинем вақти духтанда мақсади кори мо ки вытичкаи мо шестиклинка мо ай инаиҷа мебиёяд, ай тор мебиёяд. Мешава ки бо мана хелирам мешава ки будузиша мана хелирам бри мешава шестиклинка. Ҳозир ай мо ки нарасид барои ҳами ане асос барои анаи миёна. Гуфтум ку ҷа чиқир омадем. Анаи миён бояд ромадагӣ боша. Поёношон бояд кушод бояд биёяд. Ай рости ҳами миён. Ман хел кушод мерава. Мана хат стрелка кашидам ҷои миёна ҳатман меёвен ай миён баъд секунҷаҳои трапеция поёна ай ҳарду тарафишон бояд боша. Беғайр аз анами ҷои миён тигмадор барое ки иҷа тигмаи рост мебиёяд қавати и тарафаш секунҷа мебиёяд. Вақте ки ира пора кардем шестиклинкаша то миёна мебиёем чиқир медроем ба айди тарафиш бояд секунҷа брин. Дар халатҳои барои калоно камакак зиёд мерава материал. Бояд анами хе бояд биёяд. Духтарои хушрӯ ина ҳам дарзора часпондум миён дадидем камтар чиқир медроем миён худаш медроя. Ана духтум авизлок задум тарафи сутю кадам дублирина часпондум 3 сантиметр хе қат кадем. Ина ду тарафи пешаш тарафи мебиёли нахи меша. Мана духтарои хушрӯ бо пуштакаш. Пуштакшам ҳами хел духтаро тайёр мекунем. Ина миён бояд ромадагӣ боша ва поён секунҷа брава. Ана коз даҷа чӣ кор мекунем? Давоми кор варатник абманка айҷа байҷа чанқе ки расшотона мегирем. Анамқа бояд байн холи боша. Ҷаш варатникакои кулула мебиёян хел. Иҷажда киса мебиёяд. Баъд остинаш ай худаш и ай ҳамон материале ки варатник мекунем ай ҳамон манжет мекунем. Барои камакак остин калтар баъд мебиёяд дарозтараш мекунем. Духтаро дамо аптачка мебирем. Аптачкара бридем чиқе бридем намхе болои ҳам мондум. Инам ҷаша тоғри карда. Ина якташ дароза ҳозир ажда ина ай дарозаш нишон метем. Мана диден аптачкаш дароза. Намхе аптачка мебирем. Не ки и дарозиш мода кор намеоям. Бояд мо чени мана ҷада 1 сантиметрша барои духт мемонем. Барои ина вақте ки гардондем 1 сантиметр лавтар медузем ба и тоғ мехӯра и тараф мебиёяд. Мода шарт нест аптачка то иҷара биёяд. Барои ин калта таракш мекунем. аввал чени даҳам бридем баъд анамқа ки ҷои тугмаи ҳамҷара мебирем 1 сантиметр фақат зиёдӣ лишни мемонем ки дар ҷои тугма ҷои манами ҷое ки тугма мешавад ку на ҷои кнопказанӣ ва тугмазанӣ ҳамҷа қати зиёдтӣ бояд боша ки ҳамия да ҳами часпонданда тоғри ғалта калтаи баъд наёяд. Анам хе мешава. Қавати даруни и варатник дора. Варатникша ай и пора мекунем гирдак. Ана духтаро варатник пора мекунем. Варатникша ай болои ҳами чихел ки даъни китатона мондем чихел аптачкара мондем хе пора мекунем. Варатник ай кун сар намешаку барое ки и дута болои ҳам мебиёяд. ҷои тугма камакак истарш мекунем. ҷое ки манами тугма ҷои қаткадагии аптачкаи бар мақсад ҳами то ҳамиҷара расшоти ғавси варатниктона монена ира буроренанам хел. Даъни китара кашем. Майора чихели нишон додистам шумода ки намхе тез бесветем бе бисёр вақт бе утюкем намешава кор карда инамхе дара пора карда часпонда мешаваш. Ана ҷа ки тайёр кишид расшотона мегирем духтаро чанд сантиметр ки форатона ғавси варатниктон 6 сантиметр 6 мемонем 6 намхе мерем ҳамия полукруг мекашем. ана ки айнуки ҷа боша ин хеле полукругш мекунем. ҳама амира мебирем ҳозир 4 мешава. Яктаиша флизелин клей мекунем баъд
вараника анамқа ҷоша медузем. Иҷаша бо часнуданша нишон метим духтаро. Ина духтаракои хушрӯ 4 шид. Яктаиша флизелин клей мекунем. Лавоша медузем. баъде ки духтем духтаро, ира да анамҷа туғри мекунем. ҳар ду ҷора туғри кунем ки да як ҷо биёяд. Тарафшда инаи духтагие ку аптачкаро мо пешакӣ медузем ку вақте ки ира ки духтем духтаро анихе тоғ мехӯра и тараф анихе мешава. анихе меша ба бо якҷоя анихе медуземша хати рост гирдак 1 сантиметра 1 сантиметр медузем закрепкотон қати. Баъд ира ки тоғ додем и тарафи пушт мегзара. духтарои аҳли гурӯҳ бинен ина чихе духтон да я паракш духтагиай хетоуш метин нигоҳ кунен иқаягаш иқаай ҳисоби ҷои тигма бартоф бортакошай ку ина ба исш нихе мебиёяд. ҳар ду тарафа нам хеле тайёр мекунем. баъд варадникорам тайёр кардам. Ина варадникои тайёр шудагӣ иёра ки чихе мечаспонем духтаро. иёра манам хел ҳатман ҳар ду ҷош айнами дар сар бояд шава. метавонен флизелина да ҳар ду тарафш клей кунен духтаро. инам хел туғри мемонена. манамҷа бояд туғри боша ҳамаш. баъд ира тоғ метен анам хел як лихт строчка мерен. инҷара бартовкаша ҳуй мекунем бортикоша ҳуй мекунем ки нихе мебе медузе иҷа холӣ мемона ку бе варадник. вақте ки тоғ додем ҷои тигма монак мешава. анам хел строчка мерем. ҳар ду тарафшда ҳамхел мемонем. у тарафшам и тарафшам исшам ҳамхел. ина кушода мекунен ира ай боло мемонен. баъд ира тоғ метен анам хел якҷоя медузенш. духтарои аҳли гурӯҳ мана диде чӣ хеле тайёр шид. мана дарзакошда таиҷа мана вараднико мана ай тарафи дарон ҳамаша духтем часпондем. нам хел мебиёяд. оли китфоша мебарем баъд бо поён ёли поён бирдагӣ несте ку мебарем бо камакага баъд ҷои китфша туғри мекунем. мана ки то ҳамҷаша тайёр кардан гирем духтаро. бо давомша ҳозир нишон метем духтаро. ба пуштакша нихе аптачка мебарем ба гарданаки ҳамира чанқе ки туғри боша инами ҷарачен мекунем. мақсадан хеле так карда баъд ира пуштака да болош монда чени ҳамҷа гарданша чени ҷа туғри мебарем китфоша туғри мебарем ҷаша чанқи ғафси бори ки паҳмиша мисол зависи дар шумо мебарен. баъд аверлок мезанем ҷара. флизелинои ҳозира чӣ хеле ҳастанд ки хушук клей намешаванд. аверлок мезанем. баъд ира мемонем аввал пуштака баъд пешакоша анам хел монда чӣ хеле ки киртои прямоя медузем чӣ хел киртои тоҷикира пуштакша мечаспонем анам хел мечаспонем расшоти намҷатон дидем туғри омад. ира ай болош монда строчка меравем. ҳатман аввал аверлок занен строчка меравем. баъд ира тарафи қафо тоғ дода бо вай қати дар пуштак мечаспонем ки дар вақти шуштан и кушода нашава. клейка тез кушода мешава.